масъулони оҷонсии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа мегӯянд, тибқи қонуни нав ҳар кас вобаста ба маблағи супоридааш нафақа мегирад. ба қонуни нафақа соли гузашта тағйирот ворид карданд ва ҳар нафар вобаста ба даромади кораш давоми фаъолияти меҳнатӣ нафақаи кам ё зиёд мегирад. вале онҳое ки дар ин низом ба нафақа баромадаанд, боз ҳам ба умеди зиёд шудани ҳаҷми нафақа аз ҷониби давлатанд. ҳаҷми нафақаҳои бузург дар Тоҷикистон ки қаблан баҳсҳои зиёдеро ба миён оварда буд, дубора дар нишасти матбуотии оҷонсии нафақа рӯ зад. бархе суол мекарданд ки чӣ гуна як нафар 200 сомонӣ нафақа мегирад, дар ҳоле ки нафақаи як гурӯҳи дигар беш аз 10 000 сомонӣ аст. нафақаи заминавӣ аст 156 сомон. шахсоне ки суғурта нашудаанд, нотавонанд, маъюбанд, яъне ки модарзод маъюбанду суғурта нашудаану саҳм нагузоштаанд, ба онҳо 93 сомону 60 дирҳам имрӯз таъин шуда истодааст. нафақаҳои иҷтимоӣ аз 93 сомону 60 дирҳам то 312 сомонӣ андоза доранд. баҳси нобаробарӣ дар низоми нафақа дар ҳолест ки қаблан дар бораи нафақаҳои бузурги мансабдорон баҳсҳо сурат гирифта буд. Амонуллоҳ Ҳукумов, собиқ раиси Роҳи оҳани Тоҷикистон, яке аз нафароне буд ки атрофи нафақааш расонаҳо бештар навиштаанд. ба гуфтаи мақомот феълан Амонуллоҳ Ҳукумов 6200 сомонӣ нафақаи маъюбӣ мегирад ва 20% иловапулӣ барои доштани мукофоти давлатӣ изофа шудааст. ба ин тартиб Амонуллоҳ Ҳукумов наздик ба 7500 сомонӣ нафақа дарёфт мекунад. ба гуфтаи муовини аввали раиси оҷонсии суғуртаи иҷтимоӣ Наталия Назаршоева, собиқ роҳбари Тоҷиксодиротбонк ки атрофаш баҳсҳо зиёд буд, 15000 сомонӣ нафақа мегирад. ҳамаи мо медонем ки соҳаи бонкроҳи оҳан, авиатсия, сохтмон, саноат музди меҳнати онҳо низ нисбати дигар соҳаҳо хеле ҳам фарқ мекунад. соҳаи маориф, тандурустӣ ё ин ки коркунандои техникӣ, агар дар маҷмӯъ ҳамин хел фикр кунед, бояд хулосаи муайян буроред. ҳоло дар Тоҷикистон ҳудуди 680 000 нафақахӯр аст ки ба гуфтаи мақомот ҳаҷми нафақапулӣ миёна бештар аз 250 сомониро дар бар мегирад. Шодмон Ятим, Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе.